дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҷаласаи Давлат Али Саид бо сармоягузорони амрикоӣ. ҷазои 14 соҳибкор дар Хатлон барои беасос баланд бардоштани нархи молу маҳсулот. ҳалокати муҳоҷири 27-солаи тоҷик дар шаҳри Москав аз баландӣ ба замин сарозир шуд. нагузоштем аз 50 сола боло берун равад. Сартабиб сирри эмин аз коронавирусро изҳор дошт. тоҷи хуҷандро кӣ шикаст? масъулин гуфтанд, ки минбаъд боксёрҳоро дастгир мекунанд. Шавкат Раҳимов бо Ҷозеф Диас то охир ҷанг гирд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Тамлоева. салом. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон омода аст баҳри ҷалби бештари сармояи мустақим ва фароҳам овардани шароити мусоид барои ширкатҳои амрикоӣ тадбирҳои таъхирнопазир андешад. имконоти сармоягузории Тоҷикистон ба соҳибкорону сармоягузорони амрикоӣ муаррифӣ гардид, гузориш додааст Ховар. бино ба иттилои манбаъ, бо пешниҳодҳои ширкатҳои амрикоӣ таҳти роҳбарии муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлат Али Саид, Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ дар ҳамкорӣ бо сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Амрико ва шӯрои тиҷоратии Тоҷикистон ва Амрико ҷаласаи кории маҷозӣ доир намуд. дар ҷаласа роҳбарону масъулини мақомоти давлатӣ, раиси Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ Саъди Қодирзода, сафири фавқулода ва мухтори ҷумҳурии Тоҷикистон дар Амрико Фаррух Хамрализода, президенти шӯрои тиҷоратии Тоҷикистон ва Амрико Филипп де Леон иштирок доштанд. ҳамчунин доираҳои бо нуфузи бахши хусусии Тоҷикистон ва Амрико сухан гуфтанд. зикр шуд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон омода аст баҳри ҷалби бештари сармояи мустақим ва фароҳам овардани шароити мусоид барои ширкатҳои амрикоӣ тадбирҳои таъхирнопазир андешад. ҳамзамон аз ҷониби масъулини Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ барои соҳибкорону сармоягузорони амрикоӣ рӯйнамо оид ба имконияти сармоягузории ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод гардид. аз доираҳои соҳибкорону сармоягузорони амрико барои иштирок дар лоиҳаҳои сармоягузории афзалиятноки Тоҷикистон даъват ба амал оварда шуд. дар ҷараёни мулоқот бо доираҳои соҳибкорону сармоягузорони амрико ҳамчунин захираҳои бӯи табиии Тоҷикистон, об, сангҳои қиматбаҳо, металлҳои ранга ва сиёҳ, инчунин дигар канданиҳои фоиданок, имконияти бузурги ҳамкорӣ дар бахши кишоварзӣ, коркарди меваю сабзавот ва пахта муаррифӣ гардид. директори иҷроии шӯрои мазкур Елена Сон иброз намуд, ки дар шароити кунунӣ баргузор намудани чунин чорабиниҳо муҳим буда, дар назар аст, ки ояндаи наздик силсилавохӯриҳои маҷозӣ аз рӯи соҳаҳо байни бахши хусусии ҳарду кишвар ташкил карданд. дар соли гузашта 14 соҳибкори хатлонӣ аз ҷониби кормандони раёсати хадамоти зидди инҳисории вилояти Хатлон барои беасос баланд бардоштани нархи молу маҳсулот, ки нархҳояшон таҳти танзими давлат қарор доранд, парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шудааст. Фирӯз Юсуфзода, роҳбари раёсати хадамоти зидди инҳисории вилояти Хатлон, зимни нишасти матбуотӣ таъкид дошт, ки нисбати 14 соҳибкор парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, онҳо ба маблағи 25520 сомонӣ ҷарима шуданд. ӯ афзуд, ки 4 нафар масъули дорухонаҳо, ки худсарона нархи доруҳоро баланд бардошта буданд, ҷарима гардиданд. ҳамзамон намояндагони ин ниҳоди мазкур доир ба омили баланд шудани нархҳоро ба болоравии нархи маҳсулоти ниёзи аввалияи воридотӣ, маҳдудияти интиқоли он бо сабаби панҷшавии бемории коронавирус, болоравии қурби асъори хориҷӣ аз ҷумла доллар ва дигар омилҳо рабт доданд. дар шаҳри Москав марги боз як муҳоҷири тоҷик дар яке аз майдонҳои сохтмон ба қайд гирифта шуд, иттилоъ додааст хабаргузории РИА Новости. ҳодисаи нохуш дар яке аз майдонҳои сохтмон дар кӯчаи Лобачевскии пойтахти Русия ба қайд гирифта шудааст. гуфта шудааст, ки 2 муҳоҷири коргар аз баландии бинои сохташуда ба замин сарозир шуданд. дар ҳоли ҳозир яке аз муҳоҷироне, ки аз баландӣ ба замин сарозир шудааст, дар бемористон бистарӣ гардидааст ва вазъи ӯ вазнин арзёбӣ мешавад.
ҳамзамон манбаъ қайд кардааст ки муҳоҷири дигаре ки шаҳрванди тоҷикистон будаасту ҳамроҳ бо муҳоҷирӣ дар бемористон бистарӣ гардида аз баландӣ ба замин сарозер шудааст ба ҳалокат расидааст. тибқи маълумоти пешакӣ ҳарду муҳоҷири меҳнатӣ бидуни шартномаи меҳнатӣ дар ин сохтмон кор мекарданд. прокуратураи генералии русия оид ба риоя накардани қоидаҳои ҳифзи меҳнат ва техникаи бехатарӣ дар раванди корҳои сохтмонӣ тафтишотро оғоз намудааст. масъулони шаҳри Истиқлол дар шимоли тоҷикистон мегӯянд, дар замони хуруҷи бемории ҳамагир ягон нафар ба коронавирус сироят нашудааст, аммо дар бораи афзудани илтиёби шуш иброз намуданд. шаҳри Истиқлол собиқ табашар шояд ягона шаҳрҳои тоҷикистон аст ки ба гуфтаи масъулин то имрӯз ягон мавриди сироятёбӣ ба коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. вали Назар Ғоибов, сартабиби шаҳри Истиқлол, зимни нишасти матбуотӣ изҳор дошт ки ҳарчанд ин ҳол тааҷҷубовар мебошад, вале омори гирифторӣ ба коронавирус сифр аст. то имрӯз ягон мавриди гирифторӣ ба коронавируси навъи COVID-19 дар шаҳри Истиқлол дарёфт нашудааст, зикр кард сартабиб. Ғоибов ба суоли рӯзноманигорон дар бораи чӣ гуна эмин мондани ин шаҳр аз коронавирус дар Тоҷикистон посух дод. бино ба гуфти ӯ, шаҳри Истиқлолро танҳо як шоҳроҳ бо маркази суғд шаҳри Хуҷанд мепайвандад ва замони хуруҷи беморӣ ба кишвари он таҳти назорати доимии кормандони беҳдоштӣ ва мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ қарор дода шудааст. мо омаду рафти сокинонро таҳти назорати қатъӣ гирифтем. рафтани сокинони аз 50 сола болоро ба шаҳри Хуҷанд манъ намудем, гуфт Ғоибов. ҳарчанд дар ин шаҳр ҳолати сироятёбӣ ба COVID-19 қайд нашудааст, аммо шумори гирифторони маризи илтиёби шуш дар соли 2020 ба 43 нафар рақам зада мешавад ки дар муқоиса ба як соли пеш 32 ҳолат афзудааст. аз аксу наворҳое ки корбарон дар шабакаҳои интернетӣ нашр карданд дида мешавад ки деворҳои зербинӯи маҷмӯи тарихи фарҳангии Истиқлол маъруф ба Тоҷ дар Хуҷанд аз зарби мушти афроди номаълум шикаста шудааст. маълум ки ин рафтори ҷавонҳои бефарҳанг ва ё боксёрҳоест ки қувваи худро дар вайронкорӣ нишон доданд, вале роҳбарони ин иншоот ҳам аз ҳунарнамоии ин гурӯҳи сокинон бехабар монданд. шикаста шудани танаи деворҳои зербинӯи Тоҷи Хуҷандро рӯзноманигорон зимни нишасти матбуотӣ ба сардори раёсати фарҳанги вилояти суғд манзур намуданд. Бахтиёр Қосимов, сардори ин ниҳод, гуфт ки барои таъмир намудани ин иншооти ҷашнӣ аз ҷониби раиси вилояти суғд дастур дода шудааст. сардори раёсати фарҳанг ҳамчунин гуфт ки баъди ба иҷро расидани таъмир дар ҳама кунҷи деворҳои ин иншоот камераҳои мушоҳидавӣ насб карда мешавад. минбаъд амали нафарони вайронкор аз назар пинҳон намемонанд ва онҳо дастгир мешаванд, гуфт Қосимов. ёдрас мешавем ки сохтмони маҷмӯи тарихи фарҳангии Истиқлол дар шаҳри Хуҷанд бо харҷи 37 миллион сомонӣ ба анҷом расида он соли 2016 дар арафаи ҷашни истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ва сафари президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти суғд расман мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуда буд. дар Калифорнияи Амрико муҳорибаи шадиди муҷзани тоҷик ва амрикоӣ ба анҷом расид. натиҷаи муҳориба мухлисонро ба ҳайрат гузошт. муҳориба миёни муҷзани тоҷик Шавқат Раҳимов, ки Русияро муаррифӣ мекунад, ва варзишгари амрикоӣ Ҷозеф Диаз дар Калифорнияи Амрико баргузор гардид. муҳориба 12 раунд идома ёфт. ба гуфтаи мухлисон муҳориба ҷолиб буд. рақибон якдигарро раҳм намекарданду ба якдигар муштҳои сангин мезаданд. муҳорибаи рақибон бидуни ҳозирин сурат гирифт, аммо дар давоми рақобат дар майдон садои офарин ва ба пеш ба гӯш мерасид. новобаста аз дастгирии тим ва муҳорибаи хуб, Раҳимов натавонист варзишгари амрикоиро шикаст диҳад. дар ниҳоят доварон ба хулоса расиданд ки дар ин муҳориба касе пирӯз нашудааст, касе набохтааст. рақобат якранг анҷом ёфт. сипос ба ҳама, ман ҳар коре тавонистам анҷом додам, гуфт Раҳимов баъд аз рақобат. бояд қайд кард ки Диаз рақобатро аллакай пештар бохта буд. варзишгари амрикоӣ дар вақти вазнкашӣ ноком шуда буд. вазни 1.15 кило зиёдтар буд. ба ҳамин хотир ӯ камарбанди чемпиони ABF-ро аз даст дод. ҳамчунин ӯ бояд ҷаримаи бузурге супурад. шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо таънисиятиву хонаободиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.